бар асари боришоти шадиду пайдарпай ки санаи 11 июли соли равон ба амал омад, дар деҳаҳои Дарғ ва Каздони ноҳияи Айнӣ офати табиӣ аз ҷумла сели харобиовар ба вуқӯъ пайваст. дар натиҷаи омадани сел роҳҳои мошингард, пулҳо, хатти оби нӯшокӣ, симчӯбҳои барқтаъминкунии деҳа ва дигар иншооти инфраструктураи лозима зарари ҷиддӣ дида, баъзе манзилҳои истиқоматии сокинон пурра вайрон шуданд. ин офати табиӣ инчунин ба манзилҳои истиқоматӣ, заминҳои кишоварзӣ, боғу роғҳо, молу мулк ва 12 адад нақлиётҳои шахсии мусофирбару боркашонии аҳолӣ хисороти зиёди моддӣ расонидааст. бар асари вайрон шудани роҳҳо ва пулҳо рафтуомади сокинон маҳдуд гардида, дастрасӣ ба баъзе кӯчаҳои деҳоти болозикр муваққатан мушкил шудааст. айни ҳол дар назди мо муҳтарам раиси ноҳияи Мастчӯи қарор доранд ки имрӯз дар бари мардум, дар бари янами мардуме ки зарари офати табиӣ диданд, ташриф оварданд ва албатта хушомадӣ мегӯем. сараввал шуморо чӣ назари андеша дошед баҳри умуман мардуме ки ҳамин офати табиӣ ки имрӯз рух додааст? чӣ қадар ки ба ҳамагон маълум аст, бар асари сар задани офати табиӣ дар деҳаи Дарғи ноҳияи Айнӣ хисороти зиёд ба хоҷагии халқ ворид гардидааст. мо сокинони кӯҳистони Мастчӯ дар ҳамин рӯзҳои вазнин кӯшиш намудем дар паҳлӯи ҳамин мардум бошем, барои бартараф намудани ҳамин ҳодисаи табиие ки ба вуқӯъ омадааст саҳм гузорем. аз ҷумла аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокими давлати ноҳия зиёда аз 5 техникаҳои хурду бузург барои бартараф намудани офатҳои табиӣ ба маҳалли ҳодиса сафарбар гардонда шуданд. айни замон бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои Айнӣ ва кӯҳистони Мастчӯ, инчунин намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода, шӯъбаи вазорати корҳои дохилия дар ноҳияи Айнӣ ва дигар сохторҳои марбута, корҳои барқарорсозии офати табиӣ бо маром идома дорад. умед меравад ки бо фаъолияти самаранокии шабонарӯзии техника ва механизмҳои роҳнигоҳдории ноҳияҳои Айнӣ ва кӯҳистони Мастчӯ ва гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ, корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ҳар чӣ зудтар анҷом дода шуда, роҳу пулҳои харобшуда барқарор ва ба аҳолии зарардида кӯмакҳои зарурӣ расонида мешавад. Наҷибуллои Ҳомиҷон, офати табиӣ, деҳаи Дарғ, ноҳияи Айнӣ. мо ҳузур дорем дар макони ҳодиса. айни ҳол дар назди мо муовини аввали раиси ноҳияи Айнӣ муҳтарам Суҳроб Раҳматов ҳастанд ки мехостем оид ба бартарафсозӣ, ҳолатҳои бартарафсозӣ анамин воқеаи нохуш, анамин сели даҳшате ки омад, баҳри тамошобинони арҷуманд андешаронӣ мекардед. марамад саломат бошед. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дирӯз 11 июли соли равон дар деҳаи Дарғ ва Каздони ноҳияи Айнӣ сел омад, яъне ҳодисаи фавқулода ба вуқӯъ пайваст. айни ҳол барои бартараф кардани ин ҳолати фавқулода аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия истоти доим амалкунанда ташкил карда шуд. ин ҳолат зери таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат аст, зери таваҷҷӯҳи раиси вилояти Суғ, ҳамчунин роҳбарияти ноҳияи Айнӣ қарор дорад. айни замон бо тамоми сохторҳои дахлдоре ки дар ноҳияи Айнӣ ҳастанду вилояту ҳамзамон дар ҷумҳурӣ ҳастанд, зери назорат доимӣ қарор дорад ва баҳри бартараф кардани ҳолати фавқулода тамоми воситаҳо ва техника равона карда шудааст. ҳамзамон аз тарафи дигар деҳаҳо мардум ҷалб карда шудагиаст барои бартарафсозии ин ҳолат. мардуми дигар деҳаҳо низ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд. ман ҳозир агар дида истодагӣ бошед, айни замон қариб гӯем ки 30-40% ҳамин ҳолат бартараф карда шуд. зарар муайян карда шудааст аз тарафи мутахассисон, комиссияе ки ташкил карда шудагӣ аст муайян карда мешавад ва маблағи зарар дар умум баъд аз ба анҷом расидани кори комиссия муайян карда мешавад. хуб, ташаккур зиёд. албатта бояд гуфт тамошобинони арҷуманд ки инҷо ҳузур доранд роҳбарият, яъне раиси ноҳияи Айнӣ, раиси ноҳияи Мастчӯи ки роҳбарони муассисаҳои нигоҳдории роҳҳои автомобилгари ду ноҳия, инчунин муовини аввал ёки намояндагони барқи тоҷик ва як қатор меҳмонон аз вилояти Суғ, аз шаҳри Душанбе ташриф оварданд ба хотири албатта дилбардорӣ ба мардум, ба хотири муайян кардани хисорот, ба хотири бартарафсозии анамин офати табиӣ сафарбар шуданд ба ин деҳаи Дарғи шариф. албатта ҳамин меҳмонони гиромиқадре ки аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, умуман аз вилояту аз шаҳри Душанбе ташриф оварданд, бори дигар сарбаландона ҳамашонро хушовандӣ мегӯем ва
ҷаҳони сипос миннатдорӣ анамин мардуми деҳаи Дарғ ва мардуми деҳаи Каздонро ба якояки меҳмонони гиромиқадр ки ташриф оварданд иброз медорем. Сиҳату саломату сарбаланд бошед.